маҷлиси миллии палатаи болоии парлумон аз ислоҳи қонун дар бораи интихоботи президенти Тоҷикистон ҷонибдорӣ кард. Ин иловаҳо, ки 10 рӯзи пеш дар маҷлиси намояндагон тасвиб шуда буд, рӯи афроди 30 соларо барои довталабӣ дар интихоботи ояндаи раёсати ҷумҳурӣ боз мекунад. қаблан ин муҳлат афроди аз 35 сола болоро дар назар дошт. Акнун иловаҳо барои тасдиқу имзо ба раиси ҷумҳурии Тоҷикистон фиристода шуда пас аз нашр дар матбуоти расмӣ ба иҷро хоҳад даромад. Наврӯз Қурбонзода, ёвари раиси маҷлиси миллӣ, рӯзи 17 феврал дар паёми хаттӣ ба радиозодӣ гуфт, сенаторони тоҷик ба иловаҳои нав дар қонуни интихоботи президент якдилона ризоят доданд. ӯ гуфт, дар баробари иловаҳо ба қонуни интихобот, аъзои маҷлиси миллӣ ислоҳот ба қонун дар бораи интихоботи парлумонӣ, додразҳо, моратории 2 сола ба санҷиши фаъолияти соҳибкорон ва қонуни ғалларо низ баррасиву тасвиб намуданд. Қурбонзода гуфт, раиси маҷлиси миллӣ Маҳмад Саид Убайдуллоев бахусус дар масъалаи мораторӣ чанд таъкид кардааст. Убайдуллоев аз аҳли ҷомеа ва махсусан мақомоти назоратӣ ва ваколатдори давлатӣ дар кишвар хостааст, ки ба санҷишҳои беасосу ғайринақшавӣ комилан хотима бахшанд. ҷаласаи маҷлиси миллӣ, ки шомили 19 масъала, аз ҷумла гузориши додистони кул Юсуф Раҳмон дар бораи иҷрои қонунҳо буд, рӯзи 16 феврал дар душанбе баргузор шуд. ҷузъиёти суҳбатҳои додситон эълон нашудааст, аммо дар маҷлиси миллӣ гуфтанд, вобаста ба гузориши ӯ Озода Раҳмон, Фарҳод Раҳимӣ, Мери Нисо Бубубекова ва дигарон ибрози андеша карданд. Окей палатаи болоии парлумон ба ислоҳи қонуни интихоботи президент баъд аз 10 рӯзи тасвиби он аз тарафи маҷлиси намояндагон ва пас аз 2 соли ворид шудани ин нукта ба қонуни асосӣ сурат гирифт. ҳангоми баррасии банду моддаҳои қонуни интихоботи президент, вакилони парлумон гуфта буданд, ки поин овардани синни номзад имкон хоҳад дод ҷавонон дар ҳаёти сиёсии кишвар фаъол шаванд. Аммо бархе аз таҳлилгарони умури сиёсӣ мегӯянд, дар шароити кунунӣ дар Тоҷикистон рӯи саҳнаи сиёсат омадани ҷавонон хеле мушкил аст. Шокирҷони Ҳаким, муовини раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон, мегӯяд, бо назардошти сатҳи поёни таълим дар донишгоҳҳо, сатҳи заифи маорифу таълим, набудани рақобати сиёсӣ, номзадҳои шоистаро ба саҳнаи интихобот намеорад. дар айни замон, вақте масъалаи то 30 солагӣ поин овардани синни номзад ба мақоми раёсати ҷумҳурӣ пеш омадааст, бисёриҳо тахмин мезананд, шояд ҳадаф аз ворид кардани ислоҳот ҳамвор кардани роҳи Рустами Эмомалӣ, писари бузурги Эмомалӣ Раҳмон, барои нишастан ба ин курсист. Рустами Эмомалӣ моҳи декабри соли 2017 30 сола шуд ва то интихоботи ояндаи президентӣ ба 33 хоҳад расид. соли пеш Рустами Эмомалӣ баъди собиқаи чандсолаи раҳбарӣ дар оҷонси мубориза бо фасод ва хадамоти гумрук ба курсии шаҳрдори Душанбе нишаст. интихоботи ояндаи президентӣ дар Тоҷикистон моҳи ноябри соли 2020 баргузор хоҳад шуд, аммо токунун на Эмомалӣ Раҳмон ва на писараш дар бораи эҳтимоли иштироки худ дар ин рақобати муҳим ҳарфе нагуфтанд. бино ба қонуни асосии Тоҷикистон, як шахс ба вазифаи президент бештар аз 2 муҳлат пай дар пай интихоб шуда наметавонад. аммо пешниҳоди лағви маҳдудиятҳо барои ширкати раиси ҷумҳури кунунӣ ба ҳайси пешвои миллат дар интихоботҳои президентӣ ба Эмомалӣ Раҳмон ин имконро низ боқӣ мегузорад, ки дар интихоботи соли 2020 номзадиашро пешбарӣ намояд. Эмомалӣ Раҳмон аз соли 1992 ҷилави қудрат дар Тоҷикистонро дар даст дорад.